Салом ба ҳама бонувони зебо ва ба он касоне, ки ба ман подписатсия карда шуданд, ба онҳо дуруду паёми худро мерасонам ва имрӯз ба шумо тарзи часпондани пешак бо пуштакро навор гирифта ба шумо тавсия мекунам. Шумо ҳатман подписатсияро фаромӯш накунед. Дар наворҳои гузашта ман ба шумо чӣ тавр часпондани резинро дар остин нишон дода будам. Дар омада тамошо кунед. Ва чӣ хел ман пешакро духтам, чӣ хел тайёр кардам, ба шумо навор гирифта тавсия карда будам. Ана акнун мо инро ҳозир пуштакро, чӣ хел пуштак часпондан дар кор ва ҷои нозукиҳои онро ман ба шумо нишон медиҳам. Бисёр бонувони зебо куртаҳои прямои духтанро омӯхта шудагиянд. Ман хел куртаҳои кокеткадор барои занҳои бузбала духтанро на он қадар метонанд. Ва ман ба шумо имрӯз бисёр ҷоҳоро қадам ба қадам дар наворҳоям пешниҳод мекунам. Марҳамат, тамошо кунед. Агар куҷои нофаҳмоӣ бошад, илтимос дар комментарияҳо ба ман нависонед ва ман боз ба шумо он ҷоҳоро метавонам навор гирифта равон кунам. Барои пуштакро буридан аввал даҳани куртаро чен мекунем. Ман даҳани куртаи зани мепӯшдагин куртаро 19 сантиметр аст. Мо 1 сантиметрга зиёдӣ монда. Ман сарнишеб мебурем. Пас аз он ки буридем, мана ин пуштак аз тарак ба флизелин мечаспонем. Онро байнашро меёбем бо дарзмо утюг ва инро мо дар болош манамхел мегузорем. Байн бояд туғри бошад. Манамхел боло туғри бояд бошад. Нигоҳ кунед. Чӣ туғри. Ва онро ҳозир чӣ хел пуштакро мекашем. Ман аз инҷо 0.5 сантиметр монда, манхел ним куллан мекашем. Ман онро кашида тайёр кардам. Аз инҷо 0.5 сантиметр мондам. Мана хат кашидам ва аз инҷо то инҷо 3.5 қариб 4 сантиметр. Ками баъд ҳам намонед, барое ки курта қафо мекашад. Чуқури баъд буред, агар мана пушти гардан метобад. Мана инро ҳамхел мебурем ба инҷо ва аз ҳаминҷо бо сарнишеб бо рости манами китфаш мебурем. Мана бонувони зебо, мо онро буридем. Мана бинед. Мана инқадар дар инҷо мондагӣ, мана инқадар дар ҳаминҷо. Ва дар ҳаминҷо ҳамин якхел туғри карда онро бо бур ҷояшро маълум мекунем. Дар вақти духтан ҳамин куртача бояд аз ҳамин хат мана хел набурад. Анамхел бояд истад. Ин тарафашам, ин тарафашам. Акун инро дар болои материали паплин монда бо зати дига ҳамихелӣ мебурем. Ки манхел буридед, мана тайёр мешад. Бо мошина инро монда аз ҳамин хат набуромада каме боло як хат медавонед. Инҷоро ҳамхел. Баъд монда ин пуштакро дар болоаш инҷо медузем ва инҷо. Ва чӣ хел мана ин зиёдӣ дар инҷо мемонад, ман инҷаро ба шумо духтанашро нишон медиҳам, ки аз пеши анамин саршавии кокетка шумо бояд анамхел кулла духта омада ба инҷо тамом кунед.
бо ҳамин кокеткаи мо мана тайёр шуд. Часпондем. Баъд аз часпондан онро дарзнок кардем. ва ҳамин хел кокетка тайёр шуд. акнун мо онро мерка мебурем ва қадро бо остинҳо мечаспонем. инаш акнун дар наворҳои оянда чизе нофаҳмоӣ бошад, дар комментарияҳо ба ман нависонед. ман ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳам.